салом алейкум, дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. имрӯз соати 18:00 эфир, главный эфир именно барои конкурсгузаронҳо у блогерое ки имрӯз мардими ғариби тоҷика миллионно рубледа фан кардаги ҳастанд. бисёр видео авдиозаписҳо мемонам дар рӯи экран ва баъд мебурем минияни хмона гап мезанем. Қори Фарух дар шабакаҳои иҷтимоӣ буромада гап задеси имрӯз соатҳои 18:30 ман мехоҳам шуморо дар канали Ояндаи миллат бинам. Бо як реклама кунӣ хеле хуб мешавад. Эфире ки аҷоибот мезгарад. мо бояд имрӯз Қори Фарух дунёи фонӣ ҳастен 3-4 бародарое ки ислом гап мезанен. баъда эфир ман гарантия метавонам ки як садҳо ҳазор мардими ғариби тоҷик баъда эфири мо бозӣ намекунад. чӣ хел мардума фаҳм кардаги аст. ман ба факт далел гап мезанам. ҳамватанони азизи ман, эфир соатҳои 18:30 бо вақти Москва. ман интизори шумо ҳастам, мардими ғариби тоҷик. дӯст пеши бар чизе ки гуфтесен кадесам. зинда бошед.